Якчанд рӯз пеш ман дар телеграм-канал навишта будам, ки як заказ шидагиай бояд ки автоматизатсия бисозем ё ки телеграм-бот бисозем. Ва на самом деле иҷода проблема чӣ буд? Бояд ки мо кори мекунем дута бот қатъи якдигараш гап мезаданд. Мақсад мо дорем якта бот ва боти д. Ҳамиё бояд байни якдигар маълумота обмен кунанд. Лекин проблема дар ие ки телеграм мода иҷозат намедиҳад ки дута бот қатъи якдигараш гап зананд. Баъд иҷа мо чӣ кор кардем? Як кори хитре кардем. Ёрдам да админ меяд. Яъне дар телеграм юзербот гуфтани чиз астае, ки ура яъне просто аккаунти одама ҳамчун бот истифода мебарӣ. Мо хел мекунем. Ай бот якам ҷавоб меяд ба аккаунти одам, яъне ба аккаунти админ. Мо айҷа автоматизатсия карда ответиро ба боти д роӣ мекунем. Баъд уҷа чизе ки гирифт, ответи ӯро бо админ да роӣ мекунад ку. Баъд ответа бо гирифта да боти якам роӣ мекунем. Хулоси гап ҳама хел обмен информатсии циклворӣ мешавада, лекин через админ. Барои чӣ через админ? Уже гуфтам, телеграм политикаш иҷозат намедиҳад ки дута бот байни якдигараш гап зананд, барое ки ин ай назари безопасность туғрӣ намегирад. Ай ҳамин сабаб бачаҳо мо ира ба воситаи юзербот кардем. Шумо чӣ мнение доред дар бораи ҳамин чиз? Чӣ хел карда мешуд ира? Ва ай ҳамин заказ бачаҳо мо кор кардем ровна $100. ҳозир телеграм-ботҳо чизҳои даркорианд ва ҳамаи бизнесҳо корҳои худро ба воситаи онҳо автоматизатсия мекунанд. Ва агар ту сохтани телеграм-ботро аз ҳозир ёдгирӣ, шанс дорӣ ба доходи калон расӣ. Ман ба ту ҳамагӣ дар 3 дарси бепул сохтани телеграм-ботро ёд медиҳам. Ҳамаи дарсҳоро дар боти худ гузоштам. Ссилкаи бот дар профил. Агар наёфтӣ, дар директ навис.